салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо бароятон мехонад. оғоз мекунем. мо қаблан дар мавриди оне ки дастаи ПСЖ ғайри овозаҳои зиёд то ҳол барои ба даст овардани Месси даъвати расмӣ накардааст зиёд гуфта будем. ҳамин тавр ҳам буд, чун дастаи Барселона дар мавриди мавзӯи трансферии Месси то дирӯз ягон нома ё даъватномаи расмӣ нагирифта буд. гапу калончаҳо дар бораи гузариши Месси ба дастаи ПСЖ аз тобистони он сол аст ки идома дорад. хотиррасон мекунем ки 3 рӯз пеш Месси расман шартномаи ҳамкориаш ба дастаи каталонӣ хотима ёфт. акнун дастаҳое ки хоҳиши ба даст овардани Мессиро доранд кам-кам пешниҳодҳои худро равон месозанд. дирӯз ПСЖ расман хабар дод ки мо ба Месси шартномаи ҳамкорӣ пешниҳод кардем, вале ҳоло Месси банди бозиҳои Копа Америка аст. аз ин сабаб замони баъди анҷомёбии мусобиқаи мазкур бо Месси дар ин маврид машварат анҷом медиҳанд. гуфта мешавад ки Носир Алхелайфи барои Месси шартномае пешниҳод кардааст ки дар он ҳам нархи гузариш ва ҳам тӯҳфапуливу маоши солона зиёдтар аз оне аст ки аргентинӣ дар Барса ба даст меорад. ана акнун мухлисони Барса ҳамин ҷо маълум мешавад ки Месси пулро интихоб мекунад ё бошгоҳеро ки шумо хеле дӯсташ медоред. автогол ниҳоятан дар чемпионати Аврупо ба қавли рекорд зад. дирӯз дар бозии мунтахабҳои Швейтсария ва Испания ҳимоятгари мунтахаби Швейтсария Денис Закария аз уҳдаи баргардонидани зарбаи футболбози Испания Жорди Алба набаромад ва тӯбро ба тури дарвозаи худ ворид сохт. ин даҳумин голи автогол аст ки дар чемпионати Аврупо 2020 сабт карда мешавад. бо ин нишондод автогол рекорди беҳтарин футболбози чемпионати Аврупо собиқ футболбози Фаронса Мишел Платиниро шикаст. Платини дар чемпионати Аврупои соли 1984 ҳамроҳ бо мунтахаби Фаронса ба задани 9 гол даст ёфта буд ки ҳамакнун шумораи автоголҳои чемпионати имсола ба 10 расид. Платини аз ҳамин 9 голи задааш як тоашро тариқи пеналти задааст. автогол бошад 10 голро бидуни ягон зарбаи 11 метра ба ҳадаф расонид. пас кадомаш беҳтарин аст, Платини ё автогол? Серхио Рамос акнун ба истилоҳи матои хуби бозори трансфер аст. ПСЖ ва чанд дастаҳои дигар барои ба даст оварданаш чораҷӯӣ мекунанд. ҳаминак хабар омад ки Микел Артета ва раҳбарияти бошгоҳи Арсенали Лондон мехоҳад Серхио Рамосро ки чанде пеш Реал Мадридро тарк кард ба ҳайати хеш ҷалб созад. лондониҳо гузариши Рамосро ба ПСЖ назорат доранд. клуби шаҳри Лондон намехоҳад то футболбози испанӣ ба дастаи Париж гузарад. пештар хабар дода шуд ки Рамос розӣ шудааст ки дар ПСЖ бозӣ кунад. ҳатто Неймар номзадии ӯро тасдиқ кард ва расонаҳо гуфтанд ки ташхиси тиббӣ ва маъракаи муаррифии ӯро дастаи ПСЖ тасдиқ кардааст ва рӯзҳои наздик иттифоқ хоҳад афтод. дар деги ситорабирёни Носир Алхелайфи Рамос чун растании зира лаззатро дигар мекунад. ҳоло ҳам тоҷири араб ба муваффақияти дастаи ПСЖ дар Лигаи чемпионҳо боварӣ дорад. хабари трансферие ки ба фазои футболи тоҷик рабт дорад. ҳамлагари мунтахаби Тоҷикистон Шаҳром Самиев бо бошгоҳи Торпедо Белази Беларус шартнома ба имзо расонид. Шаҳром Самиев дар дастаи Динамо Авто ба таври иҷора фаъолият мекард ва ҳамакнун ба дастаи Торпедо Белаз гузашт ва дар он ҷо ба таври иҷора бозӣ мекард. дар мавсими солҳои 2020-2021 Самиев дар ҳайати Динамо Авто дар дивизиони миллии Молдова 19 бозӣ гузаронида 7 гол задааст. дар замонҳои гуногуну дар чунин клубҳо ба монанди Балхчи, Данғара ва Истиқлол бозӣ мекард. дар ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон Шаҳром Самиев 10 бозӣ гузаронидааст ки дар онҳо 4 гол задааст. вақте як бародари мо дар хориҷи кишвар муаррифӣ мешавад, аз мо фақат ифтихору сари боло мемонад. бигзор машҳур шаванд. баъди муаллим шогирдон низ ҷуздонҳои худро ҷамъ мекунанд. баъди аз курсии сармураббигии дастаи Эвертон канор рафтани Карло Анчелоти, ҳаминак бозигари дӯстдоштании ӯ Хамес Родригес низ аз даста меравад. Хамес Родригес барои гузариш ба дастаи Милан розӣ шуд. футболбоз ба клуби итолиёвӣ барои 3 сол шартнома бастан мехоҳад. ҳоло клубҳо дар бораи гузариши Родригес ба мувофиқа нарасиданд. қайд карда мешавад ки созишнома дар доираи 10 миллион евро арзёбӣ мешавад, зеро қарордоди Хамес бо дастаи Ливерпулӣ соли оянда ба поён мерасад. дар мавсими гузашта футболбози колумбиягӣ 26 бозӣ гузаронида 6 гол зада 9 партофти головар анҷом додааст ки ин ба гумони ман барои як бозигаре ки атрофаш дар осонаҳои иттилоотӣ ба қавле гапҳои калон мешавад хеле кам аст. дар Реал нашуд, дар Бавария нашуд, дар Эвертон ҳам нашуд, акнун дар Милан мешудааст. мебинем.
ҳабиб нурмагомедов фаворитҳои худро дар евро 2020 ошкор кард. собиқ қаҳрамони вазни сабуки UFC ҳабиб нурмагомедов маълум кард ки киро беҳтарин дастаҳои чоракфинали евро 2020 мешуморад. дар бораи ин Sport Express нуқтару менависад: ҳабиб дирӯз ду тими миллиро ҳамчун фаворити худ интихоб карда буд ки инҳо якеаш Белгия ва дигараш Англия буд. вай дастаи Англияро ҷавон вале хеле хуб номид. бо вуҷуди ин варзишгари рус қайд кард ки мунтахаби Англия бо ин ҳайати футболбозон камтар бозӣ кардааст. аз фаворитҳои рафтгари доғистони аллакай яктоаш яъне мунтахаби Белгия парид ва Англия низ ба гумонам пас аз чанд лаҳза аз дастаи Украина мепарад. ҳабибҷон бародар табби футболдоният ба андозаи ман будааст. ва ҳамин тамом. то дидор хайр.